салом дӯстони азиз, дар навори имрӯза мехоҳам барои шумо як дастури бомазза ва зеби дастархонро, ки бо пирожнии туркӣ яъне машҳур аст, мехоҳам барои шумо пешниҳод карда бошам. Чӣ тавре дидед, 3 дона тухм, камтар намак, 1 стакан дигар шакарро дар аввал бо венчик хуб лад мезанем. Баъдан бо навбат 1 стакан тақрибан 100 миллилитр равғани растанӣ, 1 стакан дигар шир, 1 стакани калон мани каша, 1 пачка разрыхлитель, 2 қошуқ мак ва 200-250 грамм ордро. Ана ин гуна ҳамаашро хуб дӯстони азиз бо венчик лад мезанем ва таги листро ҳатман ки равғани растанӣ ё ин ки намхел сливичное масло молед, то ин ки начаспад. Баъдан ана ин гуна дар лист яъне ҳамаашро мерезему, мемонем ба муддати 30-35 дақиқа дар ҳарорати 180 градус. То омода шудани яъне тестамон дӯстони азиз, сироп омода мекунем, 1 стакан шакар ва 2 стакани дигар обу каме дигар лимонро, то ин ки таъмаш хушхӯр шавад. Ва ана ин гуна сиропи гармро аз болои тестаи хунукмон аввал бо вилка суроғ мекунем, баъдан ана ин гуна сиропро аз болояш мерезем. Бинед вақте ки хушк аст теста, яъне зуд ана ин гуна сиропро ба худ ҷафида мегирад. То ҷафидаги гирифтани сироп дӯстони азиз, яъне крем омода мекунем. Крем бошад, сливки шеф-дукат аст ва зукушони молоко. Вақт бисёр наравад гуфтам, ман дар ин ҷо яъне тарзи омода кардани кремро ба навор нагирифтам. Ва ана ин гуна кремро мемолем ва бозам барои ороишаш метавонед ки бо табу завқи худтон ҳар чизе ки маъқул аст, яъне ороиш бидиҳед. Ман дар ин ҷо бошад бо шоколади обшуда ҳамин гуна ороиш додам. Ва дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки аз омода намудани ин намуди ширинӣ пушаймон нахоҳед шуд. Бо ишҷо бошед, наворҳои кӯтоҳи моро дастгириву пайгирӣ намоед.